Ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон нигардорид. давоми як шабона рӯз мешавад ки бо сабаби бориши беиси барф ва фаромадани тармаҳои зиёд ҳаракати воситаҳои нақлиёт аз километри 48 то 73 роҳи Душанбе-Чаноқ дар минтақаи Варзоб муваққатан манъ гардидааст. барои таъмин намудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар ин масир техникаҳои филиали ширкати Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба тоза кардани роҳ аз барфу тарма пурра сафарбар шудааст. гузориши хабарнигорони мо. шабонарӯзи охир бо сабаби барфрезии шадид ва пайҳам фаромадани тармаҳо дар роҳи Душанбе-Чаноқ аз километри 48 то 73 аниқтараш дар минтақаи Варзоб ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт муваққатан манъ гардид. дар ин қитъаи роҳ сарфи назар аз беис будани бориши барф ва фаромадани тармаҳои зиёд фаъолияти кормандони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо истифода аз техникави механизмҳои зарурӣ назаррас аст. тадбирандешиҳои саривақтаи кормандони филиали ширкат ба он хотир аст ки дар кӯтоҳтарин муҳлат ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар масири Душанбе-Чаноқ таъмин карда шавад. танҳо дар давоми шабонарӯзи охир кормандони намояндагии филиали ширкат дар минтақаи Варзоб бо истифода аз техникави механизми зарурӣ шумораи зиёди тармаҳои фаромадаро тоза ва роҳро бо маводи зидди лағжиш коркард намуданд, аммо то ба ҳол хатари фаромадани тарма зиёд аст ва бориши барф ҳам шиддат мегирад. нимаи дуюми имрӯз дар километри 65 роҳ тарма фаромад ки баландиаш 10 метр ва паҳнояш зиёда аз 600 метр аст. ба таври фаврӣ дар минтақаи зикршуда аз ҳарду ҷониб 6 техникаи пуриқтидор ба тоза кардани тармаи зикршуда шурӯъ намуданд. масъулони ширкат мегӯянд дар ҳолати зарурӣ хусусан дар вақти барфрезии зиёд ва бештар шудани хатари тармафароӣ муваққатан манъ гардидани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар навбати аввал ба бехатарии ронандагону мусофирон рабт дорад ва ин тасмим дар ҳамоҳангӣ бо раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилӣ ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гирифта мешавад. бинобар ин аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки моҳияти иқдоми мазкурро дарк ва то бартараф намудани хавфу хатар аз сафар худдорӣ намоянд. тавре маълум гардид дар аксар қитъаҳои роҳи Душанбе-Чаноқ барф баланд буда роҳбарияти филиали ширкат, масъулони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилӣ дар минтақаҳои осебпазири роҳ қарор доранд. ҳамчунин аз ҷониби кормандони намояндагии филиали ширкат дар минтақаи Зарафшон ба ронандагону мусофироне ки бинобар муваққатан баста будани роҳ дар ин минтақа қарор доранд маводи ғизоӣ дастрас карда шуд. масъулон мегӯянд омодагии филиали ширкат барои бемушкил сипарӣ кардани фасли зимистон ҳамаҷониба ва ҷиддӣ буда дар ин робита ба қадри зарурӣ маводи зидди лағжиш, сӯзишвории дизелӣ, равған барои нақлиёт, чархҳои воситаи нақлиёти махсусгардонида ва саролибоси зимистона барои кормандон захира карда шудааст. ҳамзамон зиёда аз 210 техника ва механизми ширкат дар ҳолати корӣ қарор дошта, теъдоди бештари он дар минтақаи Барзоб дар тоза кардани роҳ аз барфу тарма истифода карда мешаванд. айни замон ҳаракати воситаҳои нақлиёт аз километри 48 то 73 роҳи мошингарди Душанбе-Чаноқ муваққатан манъ карда шудааст. имрӯз ҳамчунин бо сабаби бориши борон дар баъзе қитъаҳои роҳ резиши санг ба амал омада, ин ҳолат аз ҷониби кормандони филиали ширкат саривақт бартараф карда шуд. истиқлолияти энергетикӣ аз ҳадафҳои муҳим ва стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муайян гардидааст. با مقصد تحکیم این هدف ملی که بر رشد اقتصادیات مملکت زمینه‌گذار است، از طرف حکومت مملکت تدبیرهای زیاد عملی کرده شده است. گزارش عایشه ستار. тавре дар паёми президенти мамлакат ба маҷлиси олӣ таъкид гардид, бо мақсади расидан ба истиқлолияти энергетикӣ ва истифодаи самарабахши нерӯи барқ дар даврони соҳибистиқлолӣ 287 нерӯгоҳи барқи обии хурду бузург, 1500 километр хатҳои интиқоли барқи баландшиддат, 50 зеристгоҳи баландшиддати барқи бунёду таҷдид ва дар маҷмӯъ 75% инфрасохтори энергетикии кишвар навсозӣ гардид. дар ин давра беш аз 2000 мегаватт иқтидорҳои энергетикии
иловагӣ бунёд карда шуд. дар натиҷа соли 2011 дар таърихи навини тоҷикистон системаи ягонаи энергетикӣ ба вуҷуд оварда шуд ва устувории фаъолияти соҳа таъмин гардид. рушди истеҳсолот, баланд гардидани сатҳу сифати зиндагӣ ва ҳалли дигар мушкилоти иқтисодиву иҷтимоӣ ба тавлиди қувваи барқ вобастагии зич дорад. аз ин рӯ соҳаи энергетика барои тамоми кишварҳо соҳаи сердаромаду афзалиятнок ба шумор рафта калиди ҳалли мушкилоти иқтисодиву иҷтимоӣ дониста мешавад. яке аз заминаҳои асосие ки истиқлолияти энергетикии моро таҳким мебахшад истифода аз воситаю таҷҳизот ва фурӯзонакҳои каммасраф мебошад. тибқи фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 1 майи соли 2009 бо мақсади таъминоти бехатари аҳолӣ бо қувваи барқ ва истифодаи ҳамаҷонибаи асбобу анҷом ва таҷҳизоти сарфакунандаи нерӯи барқ тоҷикистон ба истифодаи лампаҳои каммасрафи барқӣ гузашт, вале мутаассифона баъзе шаҳрвандон дар сарфакории қувваи барқ бемасъулиятӣ зоҳир карда то ҳол аз лампаҳои тафсон истифода мебаранд ки ин ҳолат ҳам ба таъминоти барқ ба аҳолӣ ва ҳам ба пешрафти соҳаи энергетика мушкилӣ эҷод месозад. сарфакорона истифода бурдани қувваи барқ вазифаи ҳар яке шаҳрванд мебошад ки мо бояд қувваи барқро сарфакорона истифода барем. хусусан занҳо дар хона бояд аз асбобҳои таҷҳизотҳои барқие ки кам масрафанд аз онҳо истифода баранд. масалан ҳама ҳозир замонавӣ таҷҳизотҳо ҳаст, дар ҳамаи ҷо дастрас ҳаст. масалан кондитсионерҳо, яхдонҳо, плитаҳое ки дар онҳо хӯрок мепазанд. хусусан занҳо бояд сарфакориро пеша намоянд. бо сарфакорӣ намудан ҳам ба бюҷети хона ва ҳам ба бюҷети давлат зарар намерасад. таъминоти аҳолӣ ва тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ бо нерӯи барқ аз сарфакорона истифода бурдани он вобастагии калон дорад. ҳар як шаҳрванди ҷомеаро мебояд ки барқро оқилонаю сарфакорона истифода бурда дар пешгирии талафоти нерӯи барқ ва таҳкими ҳадафи стратегии мамлакат саҳми босазо гузорад. пардохти ҳаққи истифодаи нерӯи барқ яке аз вазифаҳои шаҳрвандии ҳар як сокини мамлакат мебошад, вале мутаассифона шаҳрвандоне низ ҳастанд ки аз пардохти саривақтии ҳаққи нерӯи барқи истифода шуда саркашӣ менамоянд. мо айни ҳол дар кӯчаҳои Нисор Муҳаммад қарор дорем. оиди пардохти нерӯи барқ ҳаминро гуфтанӣ ҳастем ки бинобар сабаби ҳисобкунакҳои барқӣ дар дохили биноҳо буданд, мо ва назоратчиҳои мо наметавонем ки сари вақт маблағи нерӯи барқро ҷамъоварӣ намоем. аз ин лиҳоз аз тамоми муштариёне ки дар ин биноҳои истиқоматӣ зиндагӣ мекунанд хоҳиш менамоем ки барои сари вақт пардохт намудани нерӯи барқ ба тамоми назоратчиёне ки дар ин минтақа кор мекунанд доимо дар тамос бошанд, сари вақт маблағи нерӯи барқи худашро пардохт намоянд. оиди он ҳисобкунакҳои барқие ки дар дохили худи биноҳои муштарӣ аст аз тарафи шабакаҳои тақсимотии барқи шаҳри Душанбе оиди ба даҳлизҳо баровардан корҳо идома доранд. танқисӣ дар он аст ки назоратчиҳо бинобар сабаби иҷоранишин будани муштариён ки дар ин биноҳо ҳамчун иҷора мешинанд дарёфт намекунанд, сари вақт маблағи нерӯи барқро пардохт карда наметавонанд. қабули барномаҳои давлатӣ дар самти сарфаҷӯӣ ва самаранокии энергия, ба кор андохтани нерӯгоҳҳои хурду бузурги барқи обии мамлакат ва сармоягузорӣ шудани лоиҳаҳои дар самти таъминоти пурраи аҳолӣ ва корхонаҳои саноатӣ бо нерӯи барқ, яъне ғамхориҳои пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат аз ҳамаи мо тақозо менамояд ки қувваи барқро сарфакорона истифода бурда ҳаққи истифодаи онро сари вақт пардохт намоем ва дар таҳкими истиқлолияти энергетикӣ саҳмгузор бошем. оишаи Саттор, Аҳлиддини Карим, Баҳодур Ҳасанзода, Ахбор. идомаи ахбор. бо мақсади дар амал татбиқ намудани ҳадафи стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саноати кунонии бо суръати мамлакат, яъне аз кишвари аграрӣ саноатӣ ба индустриалии аграрӣ табдил додани Тоҷикистон дар ноҳияи Хӯросон тадбирҳои муҳим амалӣ мегардад. дар ин росто бо иқдоми соҳибкорони маҳаллӣ сол аз сол шумораи корхонаҳои саноатӣ афзуда, дар ин баробар барои коркарди босифати маҳсулоти кишоварзӣ дар ҳудуди ноҳия шароити мусоид фароҳам оварда мешавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид.
дар заминаи рушду инкишофи бахшҳои гуногуни соҳаи кишоварзӣ ва ба роҳ мондани коркарди маҳсулоти маҳаллӣ сол аз сол дар ноҳияи Хуросон таъдоди корхонаҳои саноатӣ зиёд гардида истодааст. соли гузашта ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот дар 15 корхонаҳои саноатии ноҳия ба 206 миллиону 68 ҳазор сомонӣ баробар шуда буд ки ин нишондод нисбат ба як соли пешин 122 ҳазор сомонӣ зиёд аст. корхонаи коркарди пахтаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Осиё воқеъ дар ҷамоати деҳоти Қизилқаъла аз калонтарин корхонаҳои ноҳияи Хуросон ба шумор меравад ки баъди таваққуфи тӯлонӣ шурӯъ аз соли 2021 дубора ба фаъолият оғоз намудааст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди пахтаи Осиё дар ноҳияи Хуросон муддати 20 сол буд ки аз фаъолият боз монда буд. имрӯз аз ҷониби соҳибкори маҳаллии Сафаралӣ Назаров дубора ба фаъолият оғоз намуда дар он беш аз 30 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кору маоши хуб таъмин гардиданд. тибқи иттилоъ ҳамаи дастгоҳу таҷҳизоти василгардида аз давлати Туркия ворид гардида корхонаи мазкур имкон дорад дар як сол то 15 000 тонн ашёи хомро коркард ва банду баст намояд. ашёи хомро бениҳоят бо сифати баланд коркард мекунанд. барои содирот ҳам хеле мувофиқ аст. мо соҳибкорон дар оянда тасмим гирифтем ки сафи чунин корхонаҳоро бештар намоем. корхона дар асоси шартнома бо хоҷагиҳои деҳқонӣ маҳсулоти хомро дастрас намуда баъди коркарду бандубаст ба хориҷ аз кишвар содирот менамояд. имрӯз дар ҷамоати деҳоти Қизилқаъла 3 корхонаи саноатӣ фаъолият менамояд, як корхонаи паррандапарварӣ кор карда истодаанд. чиқиле ки шумо дида истодед дар ин корхона 15-20 ҳазор тонна пахтаро коркар карда айни ҳол дар ин корхона 30 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин ҳастанд. роҳбарияти корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Осиё тасмим доранд ки дар радифи сол аз сол афзудани ҳаҷми истеҳсолот ҳамчунин дар ояндаи наздик бо таъсиси корхонаҳои гуногуни саноатӣ дар амалисозии ҳадафҳои пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар солҳои рушди саноат саҳм гузоранд. ҳамчунин дар ҷамоати деҳоти Қизилқаъла фабрикаи паррандапарварии мурғи Хуросон низ фаъолият менамояд ки дар як мавсим то 25 000 сар мурғ парвариш меёбад. самти асосии фаъолияти фабрикаи мазкур ба истеҳсоли тухм равона гардида солона аз ин коргоҳ то 3 миллион дона тухм ба бозорҳои кишвар бароварда мешавад. соҳибкори ватанӣ Фахриддин Ҷурабегов иқдом гирифт ки дар пешрафти соҳаи паррандапарварӣ як кӯшишу ғайрат карда ин ҷои вайронаро обод кард. занои хонанишини соҳиби ҷои кор гаштанд, маоши хуб. я 5-6 нафар ҳастем, соҳиби ҷои кори хуб шудем, кор мекунем, зиндагимонро пеш бурсодем. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди мурғи Хуросон бо таҷҳизоти пешрафта муҷаҳҳаз гардонида шуда дар он аслан бонувони маҳаллӣ бо ҷои кор фаро гирифта шудаанд. соҳибкорон бо қаноатмандӣ аз имтиёзҳои фароҳамнамудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан пешвои миллат дар самти аз як қатор андозҳо озод намудани ин намуди фаъолият ҳавасманд гардида кӯшиш ба харҷ дода истоданд ки ин самти соҳибкориро рушду равнақ дода дар таъмини бозори истеъмолӣ бо тухм ва гӯшти парҳезӣ саҳми арзанда гузоранд. мо ин қафасҳоро аз давлати Эрон оварда дар ин ҷо басту банд кардем. омада мороро нишон доданд. мо ҳоло худамон мустақилона фаъолият дорем. масъулони фабрикаи мазкур ният доранд ки бо истифода аз имкониятҳои фароҳам гардида дар оянда бо афзудани саршумори парранда ҳаҷми истеҳсоли тухмро зиёд намоянд. аз мушоҳидаҳо бармеояд ки ҷиҳати рушди фермаҳои зотпарварию паррандапарварӣ ва таъсиси корхонаҳои гуногуни саноатӣ дар ноҳияи Хуросон заминаи воқеӣ мавҷуд буда ин ба соҳибкорон имкон медиҳад ки баҳри таъсис додани корхонаҳои гуногуни саноатӣ иқдом намоянд. худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи Хуросон, барои барномаи ахбор. ин мавсим дар ноҳияи Вахш шинонидани 25 000 беғ ниҳолони сояафкану ҳамишасабз ва наздик ба 300 000 гулҳои гуногуни ороишӣ ба нақша гирифта шудааст. то ба имрӯз дар ноҳия нақшаи ниҳолшинонӣ 93% ва гулшинонӣ 85% таъмин гардидааст. дар доира дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия пайваста иқдомҳои оммавии кабудизоркунӣ анҷом дода мешавад. гузориши хабарнигорони мо.
дар ноҳияи вахш дар самти вусъати корҳои созандагӣ ва ниҳолшинонӣ ва кабудизоркунӣ тадбирҳои натиҷабахш амалӣ карда шуда дар ин доира пайваста ҳашарҳои оммавӣ гузаронида мешавад ки дар он сокинон ва кормандони касбу кори гуногун фаъолона ширкат менамоянд. ин навбат бо истифода аз рӯзҳои истироҳат тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти маҳаллӣ мутахассисони бахши ҳифзи муҳити зист дар ҳамкорӣ бо масъулини ҷамоатҳои шаҳраку деҳот аксияи ниҳолшинонӣ ташкил карда дар деҳоти бисолагии истиқлолияти тоҷикистон, рӯдакӣ ва машъал дар маҷмӯъ беш аз 5000 бех ниҳолони сояафкану ҳамешасабз ва даҳҳо ҳазор гулу буттаҳои ороишӣ шинониданд. тибқи иттилои масъулин дар ҷамоати деҳоти бисолагии истиқлолияти тоҷикистон ин мавсим шинонидани 5000 бех гули садбарг ва 10000 қаламчаи он, беш аз 14000 гули лола, 35000 бех дигар гулу буттаҳои гуногуни мавсимии ороишӣ ба нақша гирифта шудааст ки то ба имрӯз аллакай қисмати беши нақшаи пешбинишуда иҷро гардидааст. мехоҳем ки бо дар дигар деҳаҳои ҷамоат ҳамин аксияро бо гузаронем. خب تمام گوشه و کنار جماعت رو گل و گلبوته‌ها درخت‌های همیشه سبز شنونده زیبا و گلگل شفون گردونیم. در جماعتی دهاتی رودکی نیز اشتراکچیان این تدبیر اکولوژی طبق توصیه و مصلحت متخصصان بخش حفظ محیط زیست ناحیه در شفت راههای ماشینگرد و دیگر موضع‌های برای کبودیزارکنی مساعد به نهالشینانی مشغول گردیدند. طور معلومات داده شد این موسم در دهات رودکی ناحیه وخش باید زیاده از 41000 بخ گل و بوته‌ها از جمله لاله، صدبرگ و دیگر نمود گل‌های آرایشی و بیش از 4000 بخ نهالان سایه افکن و همیشه سبز شنونیده شود که جهت سری وقت و در مهلت‌های مساعد و طبق توصیه متخصصان انجام دادن تدبیر مذکور چاره اندیشی کرده می شود. به واسطه با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه وخش درخت‌های مذکور دسترس کرده شده. امروز در نزد مؤسسه‌های تعلیمی، بنگاه‌های طبی، مخصوصا شاهراه‌های اساسی، راهروهای ماشینگرد دهه‌های جماعت دهات رودکی با مرام حشری دست جمعانه رفته شده است. در این روز در جماعت دهات مشعل نیز چنین یک حشری کبودیزارکنی گذرانیده شده. در آن صدها بیخ نهالان سایه افکن و همیشه سبز و هزارها گل‌های آرایشی موسمی شنونیده شد که در آینده این تدبیر بهر تامین زیبایی و سرسبزی محیط اطراف مساعدت می‌نماید. از روی جدول نهالشینانی و کبودیزارکنی بخش حفظی محیط زیست ناحیه وخش این موسم در حدود جماعت دهات مشعل شنونیدن 3000 بیخ نهال و 40000 گل‌های رنگارنگ آرایشی به نقشه گرفته شده است. در جماعت دهات مشعل اکسیای درخشنانی، ارچه، توت، گلی لولا، شنوندن کارتوشکا و جفت با صفت رفته ایستاده است. با معلومات بخش حفظی محیط زیست موسم جاری در ناحیه وخش 25000 بیخ نهالان سایه افکن و همیشه سبز و نزدیک 300000 گل‌های گوناگون آرایشی شنونیده می شود که از این شماره 12000 گل لاله، 35000 گل صدبرگ و دیگر نمود گل‌ها را در بر گرفته تا به امروز در ناحیه نقشه پیش بینی شده نهالشینانی 93% و گلشینانی باشد 85% تأمین گردیده است. تورعلی صاحب نظر، پرویزی سفر برای برنامه اخبار. тамошобинони азизу арҷманд дар ҳамин ҷо барномаи иттилооти ахбор хотима меёбад. тансияту хонобод бошед.